ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар инҷо навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рой кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ аст бардор Mercedes Benz намхали аст ки мошини яъне ки 8 одама мегӯянд ки 6та дар дорад. ранги лимузин бора ки Mercedes-ҳои зура мега хай номша хатон бо аниқ мекунем. соли бароишош 1991 сола ки судишвориш дизеле ки 6 литр мега расход дорад. соҳибшон ҳамихел маълумот додаги ҳастанд. судишвориш дизел объем мотораш 2.6 литр, коробка механика, мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. балонаш 4та балони пачка аст, кондитсионер дорад, кор мекунад. хоб электропакет 1 сола ҳуҷҷат нав мега 10 рӯз мега ҳуҷҷаташа нав карда мега ҳуҷҷатош 100%. магнитофон салон тоза, ходовой, балон нав, диска, радной краска ҳамин хела дӯстон срочно фурӯхта мешавад ки 8та одам мега мебарад. ранги лимузина амхали Mercedes аст дӯстон. нархаш 50000 сомония ки бозам савдо ва муомила мекунем. мега мошин дар ноҳияи ёвон қарор дорад. ба кадоми шумо агар амхели мошин лозим бошад дар ҳамин рақамҳои поёмода занг занед. бештари маълумотро аз худашон гиред. фақат срочно одамони харидор бошанд. мега муомила ва арзон ҳам мешавад марама. мошини фурӯшии навбатӣ аст бардорон, яъне ки Daewoo Lacetti аст ки соли бароишош 2007 сола судишвориш бензин, газ ҳардуш кор мекунад. объем мотораш 1.6 простой аст, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. радной краска хел сиёҳ аст, 4та балони нав дорад, калпакои худаш, магнитофон, салон тоза, электропакет, кондитсионер, мошин мега тоза мега бе ягон камбудия мошин дар дуруни шаҳр гаштагиаст. мошин дар шаҳри хуҷанди бостонӣ қарор дорад. нархаш 37000 сомония ки бозам савдо ва муомила мекунем. мега соли бароиш 2007 сола. дӯстон, ба кадоми шумо агар ҳамин хел мошин дар кор бошад, рақамошон дар поёни видео аст, метавонед бештар маълумоти пурраша аз худашон гиред. арзонам мекунем мега дар назди капот. шумо агар ҳамхали мошинои фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира, магазин, чизе ки барои реклама дорем, дар номери имо васап партия мо дар видеои оянда фурӯшда рекламаш мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бардорон Opel Vectra аст ки соли бароишош 1993 сола. судишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 1.8 литр, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хубӣ техникӣ қарор дорад. мошин мега 4та балони пачка мега 4та диска, аккумулятори нав, мошин мега нав краска даги мега мошин камтар лакош мега безеб шуда ба хотир мошини нав краскаи нав када мега соҳибшон. мошин 100% ходовой, магнитофон, салон тоза, радной краска, яъне ки ҳамаш 100% мега бе ягон камбудӣ. мошин дар шаҳри бохтара. нархаш 16000 сомония ки бозам гап мезанем мега дар назди капот муомила мекунем мега соҳибшон. ба кадоми шумо агар ҳам Opel Vectra дар кор бошад, рақамошон дар поёни видео аст, метавонед бештар маълумотро аз худашон гиред. аз шумо хоҳиш мемонад ки фақат лайкотон намонед ва видеонавори моро дар имо васаптон подписа кунед. чӣ мошине ки ба шумо дар кора нависед, албатта пешкаштон мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бардор Daewoo Tico аст ки чӣ хеле ки шумо хоҳиш мекардед. соли бароишош 1997 сола. судишвориш бензини холия, объем мотораш 0.8 литр, коробка механика, мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. мошин экономни камасраф ки радной краска, балон среди, магнитофонамаш кор мекунад. мошин дар ноҳияи ҷалолиддини балхи руме тарафи колхозобод аз қурған 20 метр, яъне ки 20 км усуна, кадоме ки медонад. нархаш 10000 сомония ки бозам савдо ва муомилаш дар назди капот мега мекунем. срочно сом дар кор мега мошина фурӯш намодаги магнитофонамаш кор мекунад. ба кадом дӯстони амхали Daewoo Tico агар лозим бошад арзонтар, ин рақамошон дар поёни видео мондаги аст, метавонед занг зад бештар маълумотро аз худашон гиред. фақат лайкотон намонед, меҳнатҳои моро қадрдонӣ кунед. дӯстони азиз, лайка мондан гиред. раҳмат барои дастгириётон. мошини фурӯшии навбатӣ аст бардорон Opel Astra F аст ки дар кузофи седан соли бароишош 1993 сола.
сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. Объеми мотораш 1.6 простой аст, 1.6 литри простой, коробкаш механик аст. Мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. мошин 4 та балонаи 60 4 та калпакош, 2 моҳи дига ҳуҷҷат, хадавой, мотор сода, аккумулятори нав, магнитофон, родной краска. мошин находа мега соҳибшон. какнада беягу камуди, яъне ки 100%. хай бо бештар маълумота аз соҳиби мошин бо мегирем. мошин дар шаҳри Душанбе дар пойтахт нархаш 14500 сомония, ки боз дар назди ҳамин капот мега камтарига муомила мешавад. родной краска ҳам хел дӯстони азиз, ҳамин хелай хай хитон бинен. дӯстоне ки ҳам хели мошини арзон писадем, хели опели арзон писадан сидан, ина ба шумо варианти хуб метавонед дига маълумота гирем. мошини фурӯши навбатӣ аз сарбардорон Opel Astra F1 ки дар кузуфи хачебек молодёжни соли бароишаш 1996 солае. сӯзишвораш бензин газ дорад, кор мекунад. объеми мотораш 1.6 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин 4 та диска, 4 та балонаи средни, хадавой, салон тоза, тонировкаша ягончи гуфтагӣ неста, родной краска. дӯстон хай бештар маълумот аз худашон магнитофонамаш кор мекунад. мошин дар шаҳри Душанбе нархаш 26000 сомония, ки бозам савдо, муомила, дӯстӣ, бардорӣ дар назди капот мекунем. мега ба телефон савдо намешавад. кадоме ки мехарад аз пеши капот муомилаи худ дорад, дароша мене ки ручной будае. чихол пихол ҳамаш дадагия. дӯстон мошин молодёжни кадагия мошинча 100% мега соҳибшон. ба кадоми шумо агар ҳамин хачебек лозим бошад, рақамошро дар поёни видео мондагаста метавонед занг зада бештар маълумота аз соҳиби хачебегири марамат. дӯстони азиз, занг зада бештар маълумота гирем. мошини фурӯши навбатӣ аз сарбардорон Opel Astra F1 ки дар кузуфи сидан, яъне ки кабролет болош хӯбӣ мешавад, маҳкам мешавад. соли бароишаш 1994 солае. сӯзишвориш бензин газ ҳардош кор мекунад. объеми мотораш 1.6 литри простой, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби беҳтарина мега соҳибшон. 4 та балонаш мега пачка 1 сола, ҳуҷҷат, хадавой астай, салон тоза, магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошин 100% мега соҳибшон. мошин дар шаҳри хуҷанда нархаш 22000 сомония, ки бозам дар назди ҳамин капот мега савдо мекунем. ба кадом дӯстоне ки ҳам хеле мошини ледни болош маҳкам ҳӯбӣ мешавад, яъне ки зимистонда мешавад, яъне ки маҳкам мекунем болоша, кадомитон агар дар кӯ бошад рақамошон аст, метавонед ки дар рақамошон занг зада бештар маълумота гирем. аз шумо хоҳиш муомилаи фақат ки лайкотон намонед ва видеонавори моро силкаша дар имо васатон падисар кунед. раҳмат барои дастгириётон. мошини фурӯши навбатӣ мо дӯстон аст Opel Zafira аст, ки чӣ хеле шумо хоҳиш мекардед. соли бароишаш 2002 солае. сӯзишвораш бензин газ дорад, кор мекунад. объеми мотораш 1.8 литр мега соҳибшон, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. хадавои кадаги аст, 4 та балонаи сради, 4 та диска, 8 моҳи дига ҳуҷҷат, яъне ки ҳамаш 100% магнитофон, салон тоза, номери транзит, родной краска аз худашай. камтар ҳамин ақибош мега дуҷош краскош камтар безеб штагаме, ҷои бампер ҳамин ҷош ҳамиқа камбуди дорад. дига ҳама ҷош 100% мега хай бухтун. дӯстони азиз, бештар маълумота қадчи худшон алоқа када мегирем. мошин дар шаҳри Душанбе нархаш 37500 сомония, ки бозам савдош дар назди капоти мошин мега мекунем. срочно сум дар кураем. ба кадоми шумо агар ҳамин мошин лозима метавонед дар рақамошон занг зада бештар маълумота гирем. бозам арзон мекунем мега соҳибшон. мошини фурӯши навбатӣ аз сарбардорон ВАЗ 21099 ҳастае, ки ВАЗ 21099 молодёжни соли бароишаш 2004 солае. сӯзишвораш бензин газ дорад, кор мекунад. объеми мотораш 1.6 простой мега, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. нашо тонировка ягон маълумот нест. хадавой дорад, салон тоза, нормалния, балоношам як 60%, дискаҳои худаш ҳамаш кор мекунад. родной краска серебристӣ. дӯстон хай бо маълумоти айнактар аз худашон мошин дар шаҳри бохтара нархаш 13000 сомония, ки бозам савдо ва муомила дар назди капот мекунем. мега фақат вариантҳои сумкати нашод алиш ягончи гуфтагӣ нестанд. ба кадоми шумо агар ҳамин мошин лозим бошад, метавонед занг зада бештар маълумота аз худашон гирем. мошини фурӯши навбатӣ аз сарбардор Toyota Mark II аст, ки чӣ хеле ки шумо хоҳиш мекардед. соли бароишаш 1996 солае. сӯзишвораш бензин газ дорад, кор мекунад. объеми мотораш 2 литр, коробка автомата. мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин 100% мега соҳибшон, 4 та диска, 4 та балонаи 60%, электропакет, салон тоза, магнитофон, родной краска аз худашай. мошин дар шаҳри Душанбе дар пойтахт нархаш
22000 сомон, яъне ки бозам савдо мекунем, яъне ки арзон мекунем, кадоми суми наличкати мехара, қарз ё ки алиш ягон чиз гуфтагӣ нестам. дӯстон, ба кадоми шумо хеле марг даркор боша, рақамошро назда метавонед ки бештар маълумотро аз соҳиби худашон гирен. аз шумо хоҳиш мекунам фақат лайкотон намонед ва видеонавори моро дар имо ватсаптон подписа кунед. раҳмат барои дастгириётон. мошини фурӯши навбатӣ аз сарбардорон Daewoo Lacetti ки соли бароишаш 2006 сол аст. сӯзишвораш бензин, газ ҳардаш кор мекунад. авио мотораш як 6 литри простои коробкаш автомата мега соҳибшон. мошини сарсияниш хуб аст. 4 балонои средни, электропакет, салон тоза, магнитофон, кондиционер, яъне ки родной краска аз худаша. мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. мошина хаяк мойка мекунӣ, хусус 100% мошин кожни салон ҳамаш кор мекунад. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 25000 сомонӣ аст. нархи арзон 2006 сол. бозам камтар дигар муомила мекунем, агар тоқа вариантҳои суб нашуд алиш ягон чи гуфтагӣ нестанд. ба кадоми шумо агар лозим аст дар рақамҳо поён буда занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби худашон гиред. мошини фурӯши навбатӣ аз сарбардорон ВАЗ 2106 молодёжный аст, ки соли бароишаш 1986 сол аст. сӯзишвораш бензини холия мега соҳибшон. авио мотораш 1.5 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега 100% мега мотор соза, коробка 100% ходовой кадага, 4 балон мега нава мега соҳибшон. хулоса мега мошин бе ягон камбуда мега мошин дар хона мега сум дар кунага мошина фурӯш намудиян родной краска сафед ҳамаш кор мекунад. мошин дар шаҳри Душанбе нархаш 7500 сомон, яке бозам дар назди капоташ бо муомила мекунем, мега камтари дига. ба кадоми шумо агар ҳамин хеле мошин лозим бошад, мошинча соза, яъне ки ВАЗ 2106 100% родной краска, дар рақамҳо поён буда занг занед, бештар маълумотро аз худи ҳамин соҳибашон гирен. дӯстон, шумо агар ҳамин хеле мошинаи фурӯшӣ дошта бошед, ки хона, замин, квартира, магазин, чизе ки барои фурӯш рой кунед, реклама мекунем. ин бод 12 мошини фурӯши мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.